26 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон бо маҳалли будубоши хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ шинос гардида ба муносибати 28-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ бо афсарону сарбозон суҳбату вохӯриҳо анҷом доданд. Боздиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз комендатураи сарҳадии сариғори отряди сарҳадии Шамсиддин Шоҳин оғоз гардид. Дар комендатураи сарҳадӣ барои афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳимояи ҳамаҷонибаи марзи давлатиро бо масъулияти баланд ба уҳда доранд шароити мусоиди хизматӣ ва будубош фароҳам оварда шудааст. Комендатураи сарҳадии сариғор ки аз хобгоҳи сарбозон, ҳуҷраҳои корӣ барои афсарон, хонаҳои хизмати сарҳадӣ, нигаҳдории силоҳу аслиҳа, синфхонаҳои таълимӣ, маҷлисгоҳ, китобхона, ҷой барои истироҳату фароғат, хизмати маишӣ, нуқтаи тиббӣ, ошхона, майдони сафороӣ, марказҳои таълимӣ, ҳаммом, анборҳо барои захираи маҳсулоти кишоварзӣ, сару либос, сӯзишворӣ, мошинсарой, ҷои нишасти чархбол ва дигар иншооти хидмати ҳайати шахсӣ иборат мебошад, соли 2018 дар сатҳи баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои ҳозиразамони ҳарбӣ сохта ба истифода дода шудааст. Дар ин ҷо ҳамзамон 8 хонаи замонавии муҷаҳҳаз бо тамоми ашёи рӯзгор бунёд шудааст ки афсарон метавонанд дар давраи хизмат бо аҳли оилаи худ истиқомат кунанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид изҳор доштанд ки давлату ҳукумати мамлакат таи даврони соҳибистиқлолӣ ба таҳкиму таъмини ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ фароҳам овардани шароити мусоид барои хизмат ва зиндагии ҳайати шахсӣ таваҷҷӯҳи доимӣ ва аввалиндараҷа дода дар тамоми мавзеъҳои сарҳади давлатӣ дидбонгоҳҳои нави сарҳадӣ ва дигар иншооти заруриро бунёд ва ҷузъу томҳои марзбониро бо техникаву таҷҳизоти муосир, силоҳу муҳимоти ҷангӣ ва дигар ашёву лавозимоти ҳарбӣ таъмин намуда истодааст. ҳоло дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз ҳар ҷиҳат ва пеш аз ҳама аз лиҳози таъминот бо кадрҳои соҳибихтисос ва техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ ба талаботи замона мутобиқ гардонида шудаанд ва ин раванд бо истифода аз тамоми имконият идома дода мешавад. таъкид гардид ки вазъи ниҳоят мураккабу ҳассоси минтақа ва ҷаҳон, оқибатҳои манфии раванди ҷаҳонишавӣ, фаъол гардидани гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ва дигар гурӯҳҳои ҷинояткори фаромиллӣ тақозо менамояд ки ҳар як сарбозу афсари бо нангу номус, ҳушёрии касбӣ ва зиракии сиёсиро аз даст надода ба хотири ҳимояи хоки муқаддаси Тоҷикистон вазифаҳои хизматии худро содиқона ва бо эҳсоси баланди ватандорӣ иҷро намояд. сипас президенти мамлакат сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарбозону афсарони шуҷои комендатураи сарҳадии сариғорро ки ба истиқболи сарвари давлат саф ороста буданд ба муносибати 28-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ табрику таҳният гуфта дар иҷрои вазифаи муқаддаси ҳарбӣ далериву шуҷоат ва шарафу комёбӣ орзу намуданд. сарвари давлат зимни суҳбат таъкид намуданд ки қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон дар шароити басо сангини солҳои аввали истиқлоли давлатии мамлакат дар ҷои холӣ бе заминаи моддию техникӣ таъсис ёфта бо гузашти 28 сол дар натиҷаи ҷаҳду талошҳои шабонарӯзии давлату ҳукумат ба як нерӯи муқтадири муҳофизи марзу буми ватан табдил ёфтанд. дар давраи бесарусомониҳо аз инфрасохтори ба меросмондаи қисмҳои сарҳадии замони пешин нишонае боқӣ намонда буд. дар он замон норасоии маводи озуқа, сару либоси низомӣ, техника, яроқу аслиҳа ва дигар муҳимоти зарурӣ мушкилоти асосии сарҳадбонон ба ҳисоб мерафт. сарҳадбонон дар пешбурди фаъолияти хизмати ҳарбӣ бо сабаби набудани инфрасохтори сарҳадӣ ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешуданд. вале бо дастгириву тадбирҳои саривақтии давлату ҳукумати мамлакат қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ дар замони соҳибистиқлолӣ куллан навсозӣ ва бо пешрафтатарин техника, яроқу аслиҳа ва дигар муҳимоти ҷангӣ таъмин карда шуда ҳоло сарҳадбонони тоҷик барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзҳои кишвар ва истиқлоли давлатӣ хизматро дар шароити мусоид анҷом медиҳанд ки намунаи барҷастаи он бунёди комендатураи сарҳадии сариғор мебошад. мо аз сифр шурӯъ кардем. мо афсар надоштем. мо ягон генерал надоштем. мо вазорати дифоъ надоштем. ва имрӯз давлат барои шароити хуби ва беҳтарини хизмат, истиқомат ҳам барои афсарон
ҳам барои оилаи онҳо, ҳам барои сарбозон шароитҳои дараҷаи олиро муҳайё кардааст. беҳтарин шароит ва дараҷаи олии шароит барои шумо афсарону сарбозон. фақат содиқона хизмат карда намода кор ки дар ғафлат намонем. ҳушёр бошем, зирак бошем, омӯзем, якдигарро кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. як чизи муҳимро фаромӯш накунед ки қариб 10 миллион аҳолии мамлакат умеди зиёд аз шумо дорад ва бар шумо бовари комил дорад ки амнияти онҳоро таъмин кунед. имрӯзҳо дар тамоми ҷузу тумҳои қушунҳои сарҳадӣ шарту шароитҳо фароҳам оварда шуда, сарбозон аз хурду хӯрок, ҷои хоб, сару либос танқисӣ намекашанд. муносибат байни сарбозон хуб буда, нисбати якдигар ҳамчун дӯст ва бародар рафтор менамоянд. Комендатураи сарҳадии Сариг'ор дар ҳайати худ 3 дидбонгоҳи сарҳадӣ, як батари дастгирии оташ, як вузуди ҳизб ва таъминот ва гурӯҳи махсуси разведкавӣ фаъолият мекунад. хизматчиёни ҳарбӣ имрӯз мо ба савганди ёдкардаи худ содиқ ҳастем. намегузорем ки ягон нухалаф пои қадами худро бар давлати мо гузорад. ман пас аз хатми донишгоҳи давлатии Данғара ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, тӯли 2 моҳ мешавад ки дар комендатураи сарҳадӣ 0308 дар қушунҳои сарҳадӣ адои хизмат намуда истодам ва ният дорам пас аз анҷом расондани хизмати ҳарбӣ сарбаландона ба назди падару модар баргардам. зимни шиносоӣ бо муҳимоти ҳарбӣ вобаста ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир бобати самаранок истифода бурдану дар ҳолати хуби омодагӣ нигоҳ доштани қувваю воситаҳои махсуси низомӣ, техника, силоҳу муҳимоти ҷангӣ ва сайқал додани таҷрибаи доимии афсарону сарбозон ба ҳайати роҳбариву фармондеҳии қушунҳои сарҳадӣ ва дигар сохторҳои қудратии мамлакат супоришҳои мушаххас дода шуд. имрӯзҳо мо афсарони касбӣ барои баланд бардоштани сатҳи савияи дониши хизматчиёни ҳарбӣ ки хизмату тибқи давлат адо менамоянд ва барои баланд бардоштани ҳолати омодабошии баланди ҷангӣ саъю кӯшиш мекунем. имрӯзҳо иқтидори қушунҳои сарҳадӣ нисбат ба солҳои пешин ба куллӣ фарқ мекунад. имрӯзҳо қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тамоми техника ва лавозимҳои ҷангии муосир таъмин ҳастанд ва танқисӣ намекашанд. вазифае ки бар дӯши мо сарҳадбонон гузошта шудааст, мо содиқона ва софдилона хизматро иҷро менамоем. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои омода намудани мутахассисони баландихтисос дар самти муҳофизати сарҳади давлатӣ ҳамаи шароитҳо муҳайё карда шудааст. аз ҷумла донишкадаи олии сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола як қатор мутахассисони касбиро барои омода намудан барои ҳифзи сарҳади давлатӣ равона месозад. баъди боздид аз шароиту имконият сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмӯаи ёдгории сарбозону афсарон ки зимни ҳифзи сарҳади давлатӣ сина сипар намуда ҷони худро аз даст доданд, бо нишони эҳтиром гулчанбар гузоштанд.
ёдовар мешавем ки дар рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ва нооромию даргириҳои дохилӣ моҳи июли соли 1993 қисмҳои низомии мухолифин ташкилоти террористию экстремистии собиқ ҳизби наҳсати ислом аз қаламрави афғонистон ба ноҳияҳои ҷанубии ҷумҳурӣ ҳамла карданд. ҳангоми ҳуҷум намудани ташкилоти террористию экстремистии собиқ ҳизби наҳсати ислом ба дидбонгоҳи сарҳадии 12-уми тоҷикистону федератсияи русия 25 нафар сарҳадбони рус ба ҳалокат расид. Новобаста аз вазъи мураккаб ва нооромии сиёсии минтақаи сарҳадӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҳалли фоҷиа ташриф оварда бо сарбозон мулоқот анҷом доданд. Ташрифи роҳбари давлат рӯҳияи сарбозону афсарони дидбонгоҳи низомиро баҳри ҳимояи марзи давлатӣ қавӣ гардонд. 24 майи соли 1994 дар замони муноқишаҳои мусаллаҳонаи дохилӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дидбонгоҳи сарҳадии Сариг'ор бо шароити будубоши хизматчиёни ҳарбӣ шинос шуда дар назди маҷмӯаи ёдгории сарҳадбонон гулчанбар гузошта буданд. боиси таъкид аст ки дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастгирии бевоситаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи навсозии артиши миллӣ дар тамоми қисму воҳидҳои қушунҳои сарҳадӣ барои афсарону аскарон пойгоҳҳои ҳозиразамони ҳарбӣ бунёд гардид. воқеан имрӯз қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба як нерӯи бузурги ҷангӣ табдил ёфта, сарҳадбонон қодиранд дастоварду манфиатҳои давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоя ва таъмин намоянд.